ассалому алайкум бародаро ва апоҳои меҳрубон, чӣ хелен хубен? Саломатитон ҳама хуб аст? Тенҷай бародарои азиз ва хоҳарони меҳрубон, апоҳои меҳрубон, хоҳиш аз шумо мекунем ҳамин наворе ки ман мондестамаш лайк шумонен ва комментарияҳои хубаш бинависонен. Нигаҳ куненда ҳар яктамон хоҳар дорем, ҳар яктамон апа дорем, ҳар яктамон модар дорем. Бигзор то ҳамин навори мо, бигзор то ҳамин навори мо ба як ҷой бираса ки ҳамин хоҳар то дар сирияс биброяд дар шавҳараш. Бародарои азиз ва хоҳарони меҳрубон, бестен ҳамира ҳар яктамон дар семияи худмон фикр кунем ки хоҳари мо, апаи мо, модари мо яке ҳамин хел меброяд, нобуд мешавад. дар ҳолате ки бечора хас бемор будастай, бемори рӯҳӣ дошта будастай. Бародаро, ман посилка дар телеграма мемонам, паспорт маспорт ҳама бо дигар суратош ҳастай мемонам. хоҳиш мекунам аз шумо бародарҷоно, ҳамин хоҳар биромагиай субҳоналло тифли бегуноҳ дорад, тифлаки майдаҳак дорад. Бародарои азиз, то инсон аз урш наёяд бародаро, болои экран намеброяд. Шумо хатон ира прекрасно медонен. аз ҳамин лайки комментарияи ма ва худат ма бой намешам бародаро, аз мин лайки комментария шумо ма бой намешам. хайки бой кишидам папалан мекунем, ҳеҷ гапи неку шероинар. хоҳиш мекунем ҳамира як ҳаҷараҳуҷур кунен, пабратски да бародаро, як ҳаҷараҳуҷурш кунен ки паҳн шава, то дар куҷое ки боша мақсад дар ми телеграмаи ма биброен бинависонен. ма дигар номри бародара мемонам охири видеода, мемонам номраша, метавонем ё ки дар номри бародар занг бизанем. бародаро илтимос мекунам амира фақат паҳнш кин, ҳичи намерава. айми шумо чӣ мерава? ҳичи. 100 бор мегум тон илтимос. субҳоналло, дигар намедонам чӣ бигум. аллои меҳрубон сабр битаҳ, бовар кунен, сабр битаҳ. худо нигаҳбонтон. илтимос навора паҳн кунед. برادرای عزیز، حجامه بی پول ها عیدی قربانه. اینا برادران ای فیتا بوچکا یعنی کیدروی بوچکا حجامه پروفسیونالی مساج کیدروی بوچکا همه همچی برادرای عزیز برای شما بی پولای مرحمت اینا زنگ بزنه. آدرسو در روی اکران ما در خدمت شما هستیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.